салом алейкум подписчикои азиз. нигоҳ кунед, ҳамия як шахс недавно 200 сомон харида будаш. овошон накиб дора, баъд ҳам бисёр мемонанд. нигоҳ кунед, ҳами ужели ҷазираш кард. ина занг ова хеле тар мекунад. ина боз ҳамин паати запчас худаш мисол аз 30 сом боло то 40 сомон ҳам мефурӯшам. бо 10 сом дига усто ҳаққи коша гира як гала меша. ай шумо хоҳиш мекунем ҳами ова камтар монда. ай барои худо ина ҳами хат кашидаги ҳами максималниша. бисёр ки мемонед ҷулӯкаш мерезад. барои эҳтиёт кунем, барои фоидаи худтон бачаҳо. то чанда мисол ранги я одам насиҳат карда мешинем барои фоидаи худтон. просто сумтон зиёд боша марҳамат чӣ хеле мехоҳед истифода баред, не ки просто худтон ҷабр мекунед. ҳамин ҷабр чӣ дар кора ки расход карда мегарде. ина диден вақте ки накиб ки гирифт, баъд ҳамин чизотон харидан мегиред. тифал хуб бародаро эҳтиёт бошед. тифали хубай хале.